салом алейкум апау хоҳарое ки синни солтон ай 35 болоай. Бисёр менависен сайда крем барои маршин дорен. Апау хоҳаро дорем. Сами главни ай ҳамада зарур бояд ҳар як зани тоҷик новобаста ки чандсолаи бояд пенка для барои рӯра шустан пенка дошта бошад. Ин просто хафай рӯто намешӯен, собун неста, рӯра беҳад хушрӯ мекунад. Икати рӯто намешӯен, апое ки ай 35 болоен бо диққат гӯш кунен. Икати рӯто намешӯен, креми дневной барои маршинка мешакен, ай сар то бегаҳ ки гаштен бегаҳ мешавад. Ба иборото намешӯен, креми начиноиша мекунен. А креми вакруг глазша постоянно шавай рӯзай фарқ надорад. Баъди 7 рӯз шумо рӯи худтона ранги рӯи кӯдак мебинед. Фақат ҳар рӯз кадан дар кор. Як рӯз кунед, 3 рӯз накунед, результат намебинед. Обязательно ҳар рӯз истифода кардан дар кор.